ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Тобови ҷангори вазни сабук UFC Куилан Салкин баъди ғалабаи дурахшон дар муҳориба зидди Маттеуш Гамрот гуфт, ки киро рақиби навбатии худ дидан мехоҳад. барои ман фарқ надорад ки зидди кӣ ҷангидан дар кор, лекин мешавад ки бо Бенуа Сен-Дени вохӯрем ё касе ки дар муҳорибаи Царукян ва Руфи шикаст мехӯрад. Рости гап ҳар сеи онҳо барои ман рақиби хуб аст. агар оиди Руфи ва Армак гап занем, пас ҳамаи чиз аз он вобаста аст ки чӣ гуна яке аз онҳо шикаст мехӯрад. Вариант бо Сен-Дени дар он хуб аст, ки ӯ чанд муддат пеш ҷангида буд ва дар ҳамон муҳориба қариб ки ягон зарар надид. барои ҳамин эҳтимолан ӯ ба наздикӣ тамринҳои худро оғоз мекунад ва боз муҳориба гузаронидан мехоҳад. барои ҳамин мо ӯро рақиби навбатии худ дидан мехостум, чунки ин варианти воқеияттар аст ва мо барои чунин муҳориба тайёрум, гуфтааст Салкин. бояд қайд кард, ки айни замон Салкин аз ҳама ғалабаҳои пайдарҳами зиёд дар вазни сабук дорад, 6 ғалабаи пайдарҳам. дар ҷои дуюм бошад Арман Царукян ва Том Нолан, ки 5 ғалабаи пайдарҳам доранд. ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва доставка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. журналисти машҳур Ариел Хилвани хабар дод, ки агар Арман Царукян Маурисио Руфиро шикаст дода тавонад, пас муҳорибаи навбатии ӯ барои камарбанди чемпионӣ мешавад. Арман Царукян бо Маурисио Руфи вомехӯрад ва ин чизро ягон кас интизор набуд. ба ман хабар доданд, ки роҳбарони UFC ба Арман ваъда доданд, ки агар дар ин муҳориба ғалаба ба даст оварад, пас муҳорибаи навбатии ӯ барои камарбанди чемпионӣ мешавад. шахсан худи ман муҳорибаи довталабии Арман Царукян зидди Педи Пимбледро дидан мехостум, лекин агар Арман Руфиро шикаст диҳад, пас бешубҳа ӯ довталаби рақами 1 мешавад. медонед, ин ҷиноят аст, ки дар чунин марҳилаи карьераи худ Арман ҳоло ҳам барои камарбанди чемпионӣ ҷангидагӣ нест, гуфтааст Хилвани. тобови ҷангвари вазни миёнаи ACA Алтинбек Мамашов дар суханҳои рақиби дар пеш истодаи худ Фаридун Одилов ҷавоб дод. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман бо суханҳои Фаридун розӣ нестам, чунки ин MMA аст ва дар ин ҷо на танҳо гӯштин баҳо дода мешавад, балки ҳамчунин зарбазанӣ. лекин дар ду раунди аввал ҳатто гӯштини ӯ ба кор нарафт. ничия қарори боадолатона буд. ман дар ёд надорам, ки баъди муҳориба чӣ суханҳо гуфтам, чунки эҳсосотӣ будам. лекин аниқ Фаридунро ғолиб намешуморам. аз ҳамон муҳориба 10 сол гузашт. аз ҳамон вақт Фаридун хеле инкишоф ёфтааст. лекин бовар кунед, фарқият байни Алтинбеки 10 сола пеш ва ҳозира ба монанди замин ва осмон аст. ман сахт тағйир ёфтаам, гуфтааст Алтинбек. хотиррасон мекунам, ки муҳориба байни Фаридун Одилов ва Алтинбек Мамашов аллакай рӯзи 15 август дар турнири калони ACA 206 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. менеҷери машҳури MMA Али Абдулазиз гуфт, ки кадом ҷангвари вазни миёна арзандаст, ки рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев шавад. гӯш кунед, Майкл Моралес ҳатто намеҷангад. рақиби навбатӣ бояд, ки Карлос Пратес шавад, чунки ӯ чемпиони пешина Леон Эдвардсро шикаст дод, чемпиони пешина Ҷек Дела Маддаленаро шикаст дод. Моралес киро шикаст додааст? рақиби навбатӣ набояд, ки Моралес шавад, бояд, ки Пратес шавад. ман ин чизро танҳо аз рӯи дастовардҳои онҳо гуфта истодам, гуфтааст Абдулазиз. хотиррасон мекунем, ки муҳориба байни Ислам Махачев ва Иен Гери аллакай шаби 15 ба 16 август баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC 330 хоҳад шуд. худи шумо дӯстон бо суханҳои Али Абдулазиз розӣ ҳастед ё не? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.